вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки рӯзи бҳафти августи соли дуабч дароҳои ҷумҳурӣ се садамаи марговар рух доданд аз ҷумла рӯзи бафт августи соли дч тахминан соати сеза н0 дақиқа ронандаи мошини табғаи хондай портер қурбонов маҳмадризо соли тавлудаш ҳнн сокини ноҳияи рашт ҳангоми ба қафо ҳаракат намудан даррои деҳаи қазоқони ноҳияи мазкур хурсол маҷнунов усмон соли талдад7 сокини ҳамин ноҳияро ки аз қафои мошини зикри гардида дошта будааст пахш менамояд дар натиҷа хурсол маҷнунов ҷаротҳои вазнии ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст соби августи соли2 тахминан соати 000даққа ронандаи мошини тамғаи опеластра шукруллои давлат соли тлданн сокини ноияи данғара ҳангоми ҳаракат аз самти ноҳияи данғара ба самти шаҳри бохтар дар ҳудуди шаҳри ливакант аз рудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ноболиғ ятимов раҳматулло соли тадаш дуҳазору пондаҳ сокини шаҳри мазкурро бо қисмати қафои автомашина пахш намуда ба симчӯб бархӯрдааст дар натиҷа мусофираш назирова мушки нисо соли талда ҳанданнӯ сокини ноҳияи данғара дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст ноболиғ ятимов ҷароятҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст ва бозамавгусти солид тахминан соати дақиқа ронандаи электроскутер ҳамробоев тошмат солида сокининияпитамен ҳангоми ҳаракат дар олати маст дар кӯчаи марказии ноияспитамен азудаи идораи скутери барқияш набаромада ба мошини табғаи мерседес бенс таҳти идораи юсуфов дилмурод соли тда сокини ноҳияи мазкур ки даррои худ ҳаракат мекард бархурд аст дар натиҷа амробоев جرات های وزن جسمانی برداشته هنگام به بیمارخانه دسترس نمودن در راه به علاقت رسیده است تفصیلات دیگر این سه صدمه نشر نشده است وزارت کارهای داخلی گفت اوید بنودسه تحقیقات ادامه دارد